месароям маснади волои истиқлол. медамад хуршед аз фардои истиқлол. зери бори миннати ғариб будан талх аст. коми мо ширин шуд аз ҳавлои истиқлол. 7 шаҳри ишқро аттор гашту лек, аз ҷаҳони ишқ буд ҷӯёи истиқлол. пири тӯсӣ кард эҳё то хуросонам, шоҳнома худ буд эҳёи истиқлол. миллати мо зист бо фарҳанги андеша, то музаффар гашт бар дунёи истиқлол. қисса шуд шеру забони шакари моро, шери мо дорад ҳама маънои истиқлол. сураҳои ишқ орам ман ба номаш беш, оят мекунам ифшои истиқлол. ҳамватан ай ҷони ман, дасто ба даст имрӯз, саҷда бояд кард хоки пои истиқлол.